Пойга мешава ӯзи. Он тараф исо бояд ки аспошва ҳай кунанд. Эй мардум, бачаҳои аспои да байрақ истодагӣ. Аспои байрақ як тараф аст айра. Ай ҳо анамҷа ӯзи бояд ки мисли ҳай кунанд. Эй бача, у тараф ҳоле мусибре? На бір рафият. Ҳамҷа работак истода накун. Бояд ки ҳай кунад. Акай Шариф, як риябу ба ҳисоби се хати шуд. Ҳай кун. Яким, дуюм, сеюм, авикина як тараф аст, мардум. Як тараф аст. Дуюм, сеюм, пеюм буд. Пеюм, пеюм. Намо аспи гарданаш тасмаи зардай якум омад. Инами асп. Аспи ҷои аспи. Ҳамин пойгое ки имрӯз мо мондаем. Биё бача. Якум манами асп омад. Аспи ҳисорак. Аспи Рустам Ҳисорак. Ҷамоати Ҳоид дар ҳамин пойгоҳ мо имрӯз якум. Ҷамоати Ҳоид асп. Инаи қолин барои ҷои аввал. Ҷамоати Ҳоид ҷамоати Ясманда. Дуюм. Аспи ҳисорак. Дуюм. Исо Човандоз дуаи Файзбур. Сеюм ки буд? Ана ки дуюми сеюмаш разбор широли номаълум. Иш мега ман дуюму ман, уш мега ман дуюм. На бекар мерад се додам. Акай Бабарҷон, аспи сеюма худа дига мека кадом буд? Э сабр. Кия? Э сабр. Эй бача ҷанг шид барои дуюм. Акай Бабарҷон, адолат. Ана. Короче, дуюмаш, сеюмаш тай қак разбор кайсан. Номаълум ки омад я. Сеюм ҷой инам бача аз инами наврас инам бача буд. Ана, ана. Я бача. Саломат боша муҳтарам сардор барои ташкил кардан. Бачаҳо, байрақ.